пас аз 2 ҳафтаи баста шудан садои азон дар масҷидҳои тоҷикистон дубора баланд шуд ва сокинон намози дастаҷамъӣ гузоштанд. мақомот мегӯянд дар тӯли ин 2 ҳафта ки ба хотири пешгирӣ аз гирифторшавӣ ба коронавирус дари масҷидҳоро баста буданд, дезинфексия ва ё безараргардонии ин макони ибодати дастаҷамъиро анҷом доданд. дар ҳамин зимн кумита бозам кумитаи дин ва шӯрои уламои маркази исломӣ тавсия медиҳад ки бозам иттиҳодияҳои динии кишвар, ҳайати муассисон, ходимони дин ва дар маҷмӯъ ҳамаи намозгузорон бояд ки ба чораҳои беҳдоштӣ диққати хеле ҷиддӣ бидиҳанд. кумитаи дин аз намозгузорон даъват мекунад афроде ки эҳсоси маризӣ мекунанд ва ё нишонаҳои монанд ба зукомро доранд, беҳтар аст дар хона намоз гузоранд ва намозгузорони дигарро дар ҳолати ноҳинҷорӣ қарор надиҳанд. тавсияҳои асосӣ ба намозгузорон ин буда метавонад ки хуб мешуд агар хонаи онҳо дар наздикии масоҷид қарор дорад, беҳтар аст ки таҳорат, дастуру шустани худро дар хонаҳои худ анҷом диҳанд пеш аз ҳама ва бо дар назардошти ин истифодаи камтар аз таҳоратхонаҳои умумӣ ба мақсад мувофиқ дониста мешавад. намози ҷумъаи 20 март масҷиди марказӣ душанбе мисли қабл серодан буд. мавзӯи аслии хутбаи намозро Саид Мукаррам Абдулқодирзода, раиси шӯрои уламо, пурра ба таҳдидҳои коронавирус ба башарият, аз ҷумла мардуми Тоҷикистон ва риояти қоидаҳои беҳдоштӣ бахшида буд. намозгузорон ҳам бо истиқбол аз боз шудани дари масоҷид мегӯянд талош мекунанд қоидаҳои беҳдоштиро риоят кунанд. омадем масҷид ба хеле хурсанд шудем, мо хурсандем масҷид ҳуй шуд, мана ҳаққи мардум бо дуо мекунем, касалия беэътироф мешавад, ҳаққаш ба дуо мекунем. мо ҳар рӯз замин телевизор ба гӯш карди содем ки ҳамин телевизорро сабун карди дастонро бишӯйтон, дастомро мешӯем ҳар рӯз, чӣ ки ҳамин медисинст ки духтуро гап мезанад, мо вай карди содем. дар тоҷикистон то ба ҳол ҳолатҳои гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст, аммо таи рӯзҳои гузашта мақомоти Узбекистону Қирғизистон ва Қазоқистон, ҳамсояҳои наздиктарини Тоҷикистон, аз чанд ҳолати гирифторӣ ба коронавирус дар ин кишварҳо хабар доданд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, ки аз 1 феврал то 18 марти соли равон аз 1890 нафар шаҳрвандоне ки аз кишварҳои хориҷ ба Тоҷикистон ворид гардидаанд ва карантин фаро гирифта шуданд. аз ин шумора 1426 нафари онҳо ба хонаҳояшон рухсат шуда, айни ҳол 464 нафарашон дар бемористонҳои сироятӣ ба карантин фаро гирифта шуданд.